Ака аҳад чокади ака зиқши дайхи чота бенастроени шишта ака чӣ гап ака? Чӣ байқа зиқи? Бе пули ака пулда кора? Хай гӯш ка ака, ту чанд сол шида ами Россияи? 2 сол шуд мондем. 2 сол қатъиам урусо кор кардия, не ки қати урусо 2 сол кор кардия? Қати урусо ки 2 сол кор кардем. Урусира ёд гирифти, нағз медони урусира ака? 100% медонам. 2 сол да полна урусо ки кор мекунам. Ҳами ака ма я 5 сол шид я савола ҳами мекум наёфтисам амра ҷавобша. Ҳами я саволот метум ака, масад бо худна 2 сол қати урусо кор карди. Ҳами савол агар битони ҷавобша ёфта ака 1000 рублет метум озӣ мешава ака? 1000 рубл. 1000 рубл метум. 100% медонам. Те саволат, не? Ҳами мусичае ку қимрӣ. Ҳами ба урусӣ чӣ мешава мусича? Мусича? Ине мира бидони ака 1000 рублет метум озӣ мешава? Чӣ мешава мусича? Чӣ мешава мусича? Ман баъди ҳай ҳайвони парранде медонам. Мусича чӣ мешава? Ҳастай мусича ки парранда чӣ мешава? Ина ба урусӣ бидони 1000 рубл ина медони ман 5 сол шида мира кофтесам намеёвум. Чӣ мешава ба урусӣ? Мусича намедонам. Ку ина шерои нар ки медона мусича ба урусӣ чӣ мешава? Ини братан хай 2 сол шида қати урусо кор карда сабда намедонам мусичара. Ку ам шерои нар кадомед медонем мусичара ку комментарияда бинависен. Ҳай мусича чӣ мешава ба забони урусӣ? Ҳамира ма 5 сол шид кофтесам намеёвум. Ку кадом медона шерои нар хай кадомед хай масад бисёр гаштагием да ҳами Россия кадомед масад бо хушуктар медонем братано ҳам бинависен да илтимос комментарияда. Ку чӣ мешава ами?